ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани як ширинӣ бо лаззат пироги осонак барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимаи орд, шакар, разрыхлитель 10 грамм, ҷада сафедию зардира ҷудо кардагим, сета зарди тухмай, сета сафедиш алоҳида мондагим. Иҷада аввал 2 пиёла орд гирифтам, бо ки нарасид ҳамроҳ мекунем. 300 грамм маргаринай, 300 грамм сметана. Якҷоя мекунем разрыхлителро бо орд, баъд ҳамроҳ мекунем маргарини дар ҳарорати хона истодагӣ, мулоим шудагӣ. ҳамихел умочак мекунем. баъд деке умочак кардем тайёр шуд крошкамон, ҳамроҳ мекунем боқӣ мондаи маҳсулотҳоро, тухм, шакар ва сметана. Сметана фарқ надорад, 20%, 15% мешавад. резонак мешавад пирогмон. ҳам беҳад осонай, вақта намегирад, кам харҷ. ина духтаро, ман иҷада сметана дар хона доштам, ҳамура истифода бурдум, барое ки сметана чихела 1-2 рӯз беста аллакай намехоҳӣ дигар хӯрдан. барои ҳамин ҳайф нашавад, гуфтам пироги осонака кардам. ина михел хамира мешӯрем. хамири мо на он қадар бояд сахт бошад, хамири мулоим бошад. ҳамихел мулоим шуд, ҳамихел песочнигиш мулоимак мебиёяд. бинед, дигар орд ҳамроҳ намекунем. дар лист тунук кардам. дарозаи лист 31 сантиметр духтаро. меша ки листои 40 сантиметра дам кунем, камта тунуктар бо мебиёяд, тунуки баланди ғафсиш. и маҳсулоти бисёртар ҳамроҳ кардам ки ба баракат шавад, бисёртар шавад. шакар вақте ки дар он шуда ҳамроҳ кардем духтар, об меша аллакай, бинед ки об шудагия дар вақти хамир шӯрида. 5 қошуқ шакарай ҳамиҷа ҳамроҳ кардагим дар хамираш. дар иҷа сафеди тухмро каме намак қатӣ бо миксер лат мезанем. баъд ҳамроҳ мекунем шакара. 6 қошуқ пур шакар гирифтагим ҳамиҷа, 150 грамм шакарай. қошуқҳои калон-калонай духтаро ба назар бигиред. шакара ҳамроҳ мекунем, ба миксер лат мезанем то сахт шуданаш. вақте сахт шуд, баъд як пачка ванилини дига ҳамроҳ мекунам, барое ки сафеди тухм бӯи дигар бигира. агар ки набоша ванилин, меша ки як капля уксусам ҳамроҳ кунед ё крахмал ҳамроҳ кунед. уксусам запха мегира, бӯи тухма мегира. баъд дар ҳарорати 150 мепазем. иҷа ду вариантаи духтаро. як вариант ҳаст ки мемоне хамирша камтар меиста, я 5-10 дақиқа камтар сахттар мешава, мепаза. баъд ҳамроҳ мекунед аз болояш анами бизе тайёр кардагира. ана ман вақте ки дар духовка мондам, ман ҳарорати 100 мондам, барои бизеш гуфтам хрустяши шава. бисёртар истода духовка, қариб 1 соат истод. ҳам бизеш хрустяши шуд, хеле сахтак шуд, ҳам бисквиташ хушрӯ пухтаг, ами хамираш тестай пирог. а вақте ки шумо саросима бошед, мемонед камтарак хамираш сахт мешавад. баъд мегирен аз болаш бизера мешакен, бо мемонед дар духовка я 20 дақиқа 30 дақиқаи дига меиста, ҳароратша паст бимонен ки ҳами бизеш сахтак шуд, бо маззаш дига мешавад. бизеи сист хӯрданаш уқа хушрӯ нестай. бизеи сахтак ранги зефир меша, беҳад ба маззаҳак мехӯринша. баъд меша ки бо ҳамида творог ҳамроҳ кунен духтаро. бисёр вариантҳо дорад. насиб боша бо творог қат ягон чи ҳоли нишонтон метиҳам. бисёр хоҳиш мешуд ба ҳамин творог, оли наворои ояндада творог қати нишон метиҳам духтаро. дар иҷа пирог пухтак, баъд 1 соат дар ҳарорати 100 дама пухтам, гирифтамаш. дар иҷа какао бо ҳамроҳи сӯгӯшонка якҷоя мекунем, шоколадни глазур мешавад. ия роҳи осонай, роҳе ки вақта бисёр намегирад, теза тайёр мекунем. кадоме ки агар надора сӯгӯшони молоко, шир кати кунем духтаро. шир ҳамеша шир, маргарин, какао, шакар якҷоя дар болои плита мемонед, мешава, меҷӯша, мекобенша, то пухтанша мекобен, места хунук мешава, глазури шоколадӣ меша. ӯ роҳша меша. ин роҳаш осонтари бадай, беҳади осонай, ба дараҷаи ба мазза меша, ранги шоколад мешава. ман ҳар видеоҳомда нишон метиҳам, агарам хеле тайёр кунам. барои духтаро бисёриҳо ами бо тарзи осон мехоҳанд. ман кӯшиш мекунам ки нами кӯдакдор одами чихела зиндагидор да вақтчон камай, кӯдакҳои майда дорам, мехоҳанд ки ягон чиз ширинӣ ҳалолак хичон бупазам. инам хали мекунӣ
ба мазаҳак мехӯрем. мисол ҳархе пичинак чизакора мепазам неки мами дили одама мегира ко мефурад ки бо дигаргунӣ дошта боша. намхе духтаро раҳмат барои дастгириҳотон. лайка фаромӯш накунем. обуна шавен дар канали ман. духтаро ана акмаш мода як канали беҳтарине ки дӯсти беҳтарини май барои шумо пешкаш мекунам. кадоме ки обуна нестай подписчикои ма обуна шавен. канали ҳомвлога диюмшай ситора влог каналш. канали пешинаш ҳомвлог ба духтаро беҳад рецептакҳои хушрӯ дора. ҳамаи чиза ба қонуну қоидааш нишон медиҳад. рецептош инам хеле осон фаҳмо любой чи ҳастай барои мисол хӯрок ҳастай, барои субҳона ҳастай, барои ҳаррӯза кӯдакҳо ягон ширинӣ хӯриш тамоми чиз ҳастай дар ҳамин видеоҳош. ҳам влогай, ҳам распаковка дора, ҳам пухтапазай. зиқ намешавен духтаро. ина дароин каналша силкашам мемонам поёни наворда закрепит мекунам. медонам ки подписчикои ман хеле рецептҳои осонан дӯст медоранд. ина барои шумо тарзи тайёр намудани творожный пирога каналшда нишон додагиай. беҳад рецептҳои нағз бисёр дора. тамоми чиз ҳастай тортай пирожния. дароин тамошо кунен, лайк монен, обуна шавен, аз номи канали ма равен хабар гирен духтаро. дар иҷа намихел мондам аллакай мебурам ша духтаро. амхе чоркунҷа мебурам. чӣ хеле ки шумо да маъқул боша. ман ба шакли чоркунҷа мебурам. мулоим омадагиай хамираш беҳад песочни мулоимак. духтаро боз ҳамбусаи кадугӣ кардам барои кӯдакҳо. зуволаш хай ҳамавақт дар канали ма ҳастай. идаф об намак орд кардам. сахти баъд нашӯридам. нормални шӯридам мондам ша. баъд иҷада кадура гузарондам. каду, думба, намак, мурч, зира, пиёз, ябрида гӯшта майда реза кардам. бо камта тамша дига мекунам. инам хел чӣ хеле ки бохоҳин гӯшт наандозен, бохоҳин андозен. золаша як рӯз пешакӣ гирифта будам, дар холодильник монда будам. баъд равған карда ду зола кардам. болои ҳам равғани гов ва равғани пахта ё алейна фарқ надорам. якҷоя мекунем, як ба як мекунем. камтар равғани говша зиёдтарам кунем, бо бамазатар, песочнитар резонак мебиёяд. равғанаш бисёр шуд, ҳамун резонакиш бисёр мебиёяд духтаро. болои ҳам равған кардам мондам. ирӯзуш пухтам духтаро. дар иҷа мевагиҳоро реза кардам. хостам ки нам хали чанд намуд шава. ҳозир чӣ хела вақти ҳамин меваю чева. хай мо дар тоҷикистонем духтаро. ҳама намуди мева мода ҳастай. меваи ватании худмон, анорои худмон, ина ноки худмон, ҳама чизои худмона. мисол ман медонам ки бисёриҳо аз дигар давлатҳо ҳам тамошо мекунанд. аз дигар давлатҳо да хай меваҳои дигар давлатҳо. мо тоҷикистон ватании худмона. барои ҳамин иҷада харид кардам. ая интернет магазин дар инстаграм дидам чизакош арзон. маъқулам шуд. либосакош турецкӣ. ами либосош ҳамаш 2 дона, 1 дона, 3 дона, 4 дона мондагиай. размеру ҳархелай. ҳамхе хушрӯча качества иёра. ман ҳамихе дар видео инстаграмам дидам маъқулим шуд. баъд навистамшон доставка кардам. 3 та формача гирифтам. инами нархҳое ки бо ман гирифтам бо аира скидка кардан духтаро. вақте ки ман харид кардам худаш аксия рафтиста буд. бо дидам ки баъде ки ман гирифтам бо 1 донаи 2 донаи ҳархи кам монда гуфт бором сраза чӣ хеле чизи арзона мехарам ба чизи ба сифат. ами турки бо беҳад сифаташ хушрӯбо ҳам чизакҳои качествени оварда ҳами одам. ина ман номерша мемонам. барои ман медонам ки мепурсен духтаро. номероша мемонам. брижачҳои утеплёни, двойкаи утеплёни. ира мегирен шушта мепӯша фарзандотон. барои модаро ҳам доштанд. жемпирои дароз доштак. водолазка. инстаграм ҳам дора ҳами сайт. инстаграмшона мемонам. кадоми инстаграм дора бо медароя я ҳам хеле бисёрай сайтшда. бо барои неи занако жемпирои туркӣ дорам. хел кружева қатӣ, узор қатӣ, хеле бисер мисер фасон кадагия жемпирои коротки дароз, водолазка, лосина барои занако беҳад вибрш калони бадай. детский либосорам аҷоиб размерои хеле 7 сола, 8 сола, 10 сола бачакодам то 14 солар либосо доранд. двойка доранд, вандамка доранд. барои наваражҷони кӯдако доранд либосако. муроҷиат кунем. бо да ватсаптон роӣ мекунам. вайшон хушрӯи бадай вибршон
доставка мекунанд, нархои дастрасай, нархошам хе айбозора арзонтарай. Бо Туркия сифатш аҷоиб буд, хушро сразу доставкатон мекунам. Куҷои Душанбеда, фақат Душанбеда доставка ми даруни Тоҷикистон. Ина иша барои Зайнаб гирифтам. Иша мутиплёни хушро гармак. Ҳозир ҳами вақти ҳамишда хела салхин шуда Тоҷикистонам. Мепӯшанд кӯдако берун меброянд, ягон ҷо мераванд, гарма как ай болош курткаба мепӯшӣ. Меахкиякай маълумай ки ваҳпише пад намезана, барои ки пахтай тозай болош танаи кӯдакда роҳатай. هر لحظه عمری تو سر و سر علمه جانی تو قبط همش درد و غمه کرده مگر هزار خیسمت کمه جانی تو قبط همش درد و غمه کرده مگر هزار خیسمت کمه چه جان و جهان بر تو فیدو روز و شب و سیدم یا چه جدا مشید که نمشیدم یا چه جدا یک دولت یا چه داری بر شهوگرم یک دولت یا چه داری بر شهوگرم جهان بر تو فیدو دوستانی عزیز، تا نوارهای آینده در پناه الله مهربان باشین. خدا نگهبانتان باشه. در کجای نباشین این نوار بهری که دور از وطن بودیم برای شما بود، هموطنان عزیز.